Ассалому алайкум, тамошобинон ва ҳаводорони канали Либос ТВ. Имрӯз мо ҳастем дар бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, тарафи Мираж, бозори нав. Шумо вақте ки омаден, ҳамин охранникҳо пурсед, ин чизое ки ҳоз мо нишон додистем, дар шашум дарвоза сразу ки дуромаден, тарафи дасти чап мегарден, ҳамуҷода охранникҳо истодагиан, бипурсед, стекляшкаҳо нишонтон метаҳанд. Магазини стекляшка пурсед. Тамом. Сразу шуморо нишон метаҳанд. Мо барои шумо ҳамёра съёмка кардем. Бисёре одамо пурсидам пуховик. Палтои пуховик, инам палтои пуховик барои шумо. Пеши ҳамин тамошо кардан як лайк мемонем. Касоне ки дар канал мемонанд, марҳамат, подписаться кунанд. Касоне ки подписаться кардагианд, комментария бинависанд, боз чӣ мехоҳед шумо. Мо касе ки комментария нависагия, то имрӯза ҷавоб додем. Бо иншоалло насиб боша, хоҳишҳои шуморо ба навбат иҷро мекунем. Марҳамат, тамошо кунед ин видео барои шумо. Магазин номер надора. Вақте ки хитон рафтем, баъд мебинед. Магазин рақам надора, стекляшкада. Инами чизошон фирменный. Дар инҷа чизои нав омадагиай, ҳамаш новинкаи ҳамисолаай. Модашон ҳамисолаай, моделшон ҳам ҳамисолаай, фасонишон ҳам ҳамисолаай. Ина марҳамат, нами куртко, курткои пуховик. Ё тоза турецкийшан. Ина мехошон чиай, оригиналай, норкаошана мехошон норкаай. Нархи сабук хати шумодаам дода метавонам нисбати дигар ҷо. Ина моделҳои наве ки ҳамин сол омадагиан. Ина нархи дона 1800, 1900 то размери 58 дорам. То размери 58, 56 шумо метавонед ки дарёб кунед, ҳамин чизоро пурсед. Ина марҳамат, бибинед, остиношам ёра нав бировардагиан, нав овардагиан, оли хушона кушодагӣ нестанд. Ина яке аз қапидагиам то 54 размера дора, ай 42 то 54 размера дора. Одамои хеле бузбаладам камтар мешавад. Ана ё барои узкиян, ё ай одамое ки ай 42 то 48 мепӯшанд, ана ёра метавонед ки харидорӣ кунед. Ахирон модели Турсия ки омаге, мехш норкаи тозаи. Ё ай 42 то 48 нами модел ҳаст. 1800, 1900 сомон инамиё метавонед ки харидорӣ кунед. Бо биен савдо кунед, бо мумкин арзонтар мекунад. Инаишам 1900 бо арзон мекунад. Ана ё ки шумо мебинед, ё ҳамаш борои Гуанжоай. Ина 1400, 1450 борои Гуанжо, тоза фирмаш, то размери 58 дора. Яъне ки большемеркаҳо ҳастанд. Касе ки большемерка мепӯшад, анами якумсоти Гуанжо метавонад харидорӣ кунад. Мехош норкаи тозаанд, плашовкашам оригиналай. 1400 сар мешавад то 1700 сомона ту метавонӣ ки биен бихарӣ. Бирин. Расцветкошон як 10 намуди модел ҳастай. Хай, рангошон сиёҳай, баъд камтарак дига хелтар ҳастай. Доставка дорем, касе ки мехоҳанд доставка кардан, марҳамат, занг мезанем, мо шумода доставка мекунем. Ира барои чӣ съёмка кардам? Инаи Гуанжоша ки ё то размерои ҳамун большемерка мепӯшидагиёра айҷа ёфта метавонед, оригинал чиза. Ина ё моделҳои навша, бо ма ай пештарак нишон бутам. Ёра фақат ози вешалка да кашолка дистанд, барои чиам надоранд даже. Ира бояд манекен да кашол кунӣ, ки бо хушрӯтар битова. Ҳама ҳамин чиза нишон дистам, мехшо норкаи тозаай. Ина ё 1400 сомон, 1500 сомон. Анаи шубуҳоанд, шубуҳошон шубуҳои қимат, норкаи тозаанд, оригинал, ай 2000 сар мешава. Ина як бисташ 2700 сомон, дарозаш 2700. Инаи қапидагиш 3000 сомон. Инаи болош сар мешава ай 2000 сар мешава то 3500 сомона, норкаи тоза. Ина касе ки метавонад ки оригинал бигира, то 3500 доранд ҳамиҷа. Ҳамаш оригинал, тоза норка. Ина бо як намуд плаш омадай, 750 сомон. Туркӣ тозай, туркӣ тозай, 750 сомон. Хай, бо арзон мекунад. Турецкий тоза, духтарако, барои духтарако, духтаракои современный ҳам чиза суроғ кан. Марҳамат, касе ки дар канал обуна нест, марҳамат, обуна шавен, лайк монен, комментария бинависен. Мо комментарияи шуморо мехонем, ба ҳамаи комментариятон ҷавоб менависем. Мо одамое ки заказ кардем чизи мехостагитона, иншоалло, ба қарибӣ, ба навбат ҳамаам шуморо съёмка карда мепартем. Видеоҳои моро оянда тамошо кунед. Сарбаланд бошед то видеоҳои оянда.